акаҷон симба намехари акаҷон я симба 1.5 сомон акаҷон часмаи 1.5 сомон акаҷон 1.5 сомон иш чи 2 сомон акаҷон ҳамаш арзона 2 сом ова ҳамаями ҳо ова чӣ хели кораи ҳо каҷон я бача бала мебри меҳнат кунӣ кори ҳалолай кори бра стройка кор кун чокай додарҷон аҳамият натаи хеле одамо ин одамо дахи чораҳам надорам ҳоли вой бар ҳоли ту ё қадри кора дар куҷо медонам ё нона дар нонхона хӯрдагиян чоя дар чойхона ё қадри азоба намедонам иҷа чанд сум да бор дошти додарҷон я 300 сум да буда грамм зиғ наша ҳамаш мегзара главне ту корта напарту меҳнат кӯ и корта давом бите меҳнати ҳалолай ман нами 1000 сомон маош гирифтам биги додарҷон ту дилшикаста наша и хелиёра аҳамият нате фаҳмиди не додарҷон оши ҷону чава худованд баракататия ягон вақт баъда ягон ҷо мешинем худованд барокататия хай додарҷон чанд сум дод 1000 1000 сомон ма 500 сумай ту 500 сумай ма бихоб саат барқ мерем иҷа тамом